дар ҷанбаси озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбари дастгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, роҳбарияти донишгоҳи давлатии Бухтар ба номи Носири Хусрав ва намояндаи маорифи вилоят ва ғолибони даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ ширкат доштанд. масъулин зимни ҷанбасти ин озмун иброз доштаанд, ки озмун бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон моҳи феврали соли 2019 оғоз гардид. ин озмун давоми соли ҷорӣ дар саросари вилоят бо иштироки хонандагону донишҷӯён ва омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ гузаронида шуд. мақсад аз ташкил ва гузарондани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ боз ҳам бедор намудани шавқу рағбати хонандагон ба мутолиаи китоб ва шиносоӣ бо ашъори шоирони гузаштаи форсу тоҷик мебошад. озмун аз рӯи 4 номинатсия қироати шеъру ғазал ва достону ҳикояҳо аз шоирони гузаштаи адабиёти классик, муосир, бачагона ва адабиёти ҷаҳон гузаронида шуд. соҳаи маориф яке аз соҳаҳои калидӣ дар сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шумор меравад ва президенти кишвар ба рушду нумӯ пешрафти соҳаи маориф диққати махсус медиҳад ва пайваста кушодашавии бунёди муассисаҳои таълимии нав ва умуман муассисаҳое ки ба соҳаи маориф тааллуқ дорад ҳар рӯз ба чашм мерасад. ва ҷиҳати дигари сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат он аст, ки имрӯз як озмун таҳти унвони фуруғи субҳи доноӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардид истодааст ва моҳи декабр даври 4-уми он ҷамъбаст мегардад. ёдовар гардидан ба маврид аст, ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ 355 нафар хонандагону омӯзгорон аз шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок намуда, 40 нафар довталабон ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтаанд. дар ҷамъомад қайд карда шуд, ки гузарондани чунин озмун дар мамлакат бори аввал буда, дар солҳои оянда низ чунин озмунҳо амсоли Тоҷикистон ватани азизи ман фуруғи субҳи доноӣ бо иштироки васеъи тамоми кормандони касбу кори гуногун баргузор хоҳад шуд. даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ ҷамъбаст гардида, аъзои ҳакамон рафти озмунро назорат карда беҳтарин ва лояқатмандонро дар хондани шеъру ғазалҳои шоирони адабиёти классикии форсу тоҷик ҷонибдорӣ намуда ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат доданд. гуфтанд ба маврид аст, ки гузарондани чунин озмунҳои зеҳнӣ шавқу рағбати хонандагонро ба омӯхтани илм ва аз худ кардани ашъори шоирони муосир дучанд зиёд намуда, сатҳи маърифатнокии хонандагонро боло мебардорад. дар ҷанбасти даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ ғолибон муайян гардида, 12 нафар довталабон барои гирифтани ҷойи аввал аз номинатсияи хондан ва азёд кардани шеъру ғазал бо сипоснома ва 5000 сомонӣ аз шаҳру ноҳияҳои Ёвон, Куллоб, Бохтар қадрдонӣ гардида, дар номинатсияи хондан ва азёд кардани осори шоирон ва қироати шеърҳо аз адабиёти ҷаҳон довталабон аз шаҳру ноҳияҳои Ёвон, Данғара, Кушониён, Куллоб, Дӯстӣ, Ховалинг, ҷалолиддини Балхӣ, Фархор, Бохтар, Ҳамадонӣ, Хуросон ва Шамсдини Шоҳин дар маҷмӯъ 34 нафар иштирокчии озмун сазовори ифтихорномаи раиси вилоят ва мукофотпулӣ, дар маҷмӯъ 74 нафар довталаб соҳиби ифтихорнома, сипосномаи раиси вилоят ва мукофотпулӣ гаштаанд. дар ин баробар як қатор омӯзгороне, ки дар ин озмун ширкат намудаанд, бо нишони аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ карда шудаанд. ҳар қадар мо бисёр мутолиа кунем ва мисли Асаду Самади қаҳрамони асари Аминҷон Шукӯҳӣ Доною Зирак ва мисли Гулнор қаҳрамони асари Фотеҳ Ниёзӣ мутахассиси хуб ва ба мисли Эраҷи Девафкан ва Темурмалик ҷасуру бебок мешавем. ман аз Гулрухсор фаҳмидам, ки шоҳнома ватан асту тоҷик миллати сарбаланд. Донистам, ки истиқлол ин иззат доштан дар замини шӯҳрати озодагон донаи тухму садоқат коштан аст. ман хушҳол аз он ҳастам, ки дар ҳамин хел озмунҳо иштирок мекунам. ман аз номинатсияи сеюм, яъне номинатсияи адабиёти бачагона ҳастам. ман ҳамеша ҳамин хел мехоҳам, ки дар ҳамин хел озмунҳо иштирок кунам ва ман мехоҳам, ки боз соли оянда дар ҳамин озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст иштирок кунам.